Ассалому алайкум бардарои ман марҳамат тамошо кунед бо зиёдтаи дигар BMW Selectra дизел F10 соли 2014 охираш мегӯянд техпаспорташ 15 дараш 14 мошини Корея ҳуҷҷатош ҳамаша нав гузарондагианд солона нархи беҳтарин кати бардаро срочни фурӯхта мешавад марҳамат успед кунед бардарҷонои ман ин хел нархи наво беҳад редка барое ки дуи дизел не се дизел бардаро се дизел 200,000 яхел боди як хелах болоам мемонанд хулас сеташ тиомесини бардарҷонои ман ҳуҷҷатош афтем м пакет оригинал мешавад фарои адаптивни лед 5 камерага без ключевой доступ дарош давочик дорад дискачошам дискачои м пакети бошо нигоҳ кунед чихел шуд ате дига бардаро инҷа лакшарича дорем за лакшари ҳам меонем видео пураша метавонед аз канали мо тамошо кунед салонро мебинем ки салона чихел аст марҳамат салона нигоҳ кунед чихел шуд аст кожни салон салоношон ма панавдаст ҳолаташ беҳтарин дарош мекашад бардаро хуб не ки балонош бардаро нав не балонош его 60% даст агар балонои нав занед бо хушк мешад сиденияш м бардаро кожни салон шилдикшои м кати 2014 бари дараш боз чӣ дорад бардаро як бор заводӣ мекунем калидчи овардам пробегоша мебинем акустикаш харман кардам бардаро селектор кобра мешад 4 режим вождения мешад бардаро пробегаш чанд буд пробегаш ҳозир пробегаш режим спорт штокош лед аст бардарҷоно пробегаш бошад агар 208,000 километр пробег доштааст бардаро радной пробег проексия ҳам дорад марҳамат ҳолаташ хушрӯ бад не бардарҷонои ман нархи беҳтарин аст беҳтарин нарх срочни бардарҷонои ман лайка фаромӯш накунед ин хел нархи наво танҳо дар канали Авто Дубай ДЖ чӣ хел аст бардарҷонои ман марҳамат кунед бай аст фикротон ҳатман нависед лайка фаромӯш накунед ба канали мо обуна шавед боз мошини арзон дастрас метавонед аз канали мо пайдо кунед бо эҳтиром канали дӯст доштатон Авто Дубай ДЖ ташаккури зиёд ба марҳамат бардарои сечка дӯстдор тамошо кунед боз як дигар Mercedes-Benz сечка соли 1999 сол хуби мошинчаи мо бардаро мотор 2.0 бензин газ не газ надоштааст бензини холӣ гуфтаистода коробкаи механикати ҳуҷҷатошам бардарҷонои ман ҳастоди хеле дигар ана дискош 8 моҳ ҳуҷҷат доштааст 8 моҳ ҳуҷҷат утилизатсияам доштааст бардаро дискош размери 15 рамашка балонош напана зини дипучка будаст акбошам нигоҳ кунед мошинча бардаро баъд нест як облицовки пешаш вид надорад тамоми облицовки пешалиш мекунед комплектация классик ҳолати салон марҳамат бардаро мотор 2.0 гази газ надорад касан инҷа ҳастку хуб кондитсионер доштад ҳозир кор мекунанд ё намепурсем мониторчоша нигоҳ кунед бардаро хе сенсорни андроид даст мониторчи мониторчош задни камера ҳам доштааст бардаро чӣ хел аст бардарҷонон марҳамат кунед ана фикротон ҳатман нависед лайка фаромӯш накунед ба канали мо обуна шавед боз мошини арзон дастрас метавонед аз канали мо пайдо кунед бо эҳтиром канали дӯст доштаатон Авто Дубай бай аст ташаккури зиёд марҳамат бардаро нигоҳ кунед боз зиёдтаи дигар Mercedes-Benz сечка соли 1998 сол аст мотор 1.8 коробка механика бардаро ин комплектацияш элеганс аст не ки бардаро берун элеганс нест салонаш элеганс аст бамперои классик ин шилдикчои классик ручкаош ручкаи элеганс ин инҷош бардаро элеганс аст элеганс мехел бошад чӣ хел ки бардаро элеганс классик хеле якҷоя кор кардаганда мотор 1.8 мегӯянд не ки дугулиштила бошад ду бошад мотораш хулас ҳозир мебинем бардаро салона мебинем бардарҷоно нархи 56,000 сом сетадан ҳуҷҷатош то охири сол даст мебинем салон 4 ойна электропакет боз чи аст хуб мебинем ҳозир бардаро солаша 98 сол гуфтам ана калиташ ки репка калиташ 98 солаш не ки объём нест бардаро простой нест кондитсионер дорад ё не кондитсионер ба фикри ман ки не надоштааст кондитсионер ҳолати салончош марҳамат бардаро ҳаст хардаро срочни фурӯхта мешавад пробегаш меонем бардаро пробег важнам нест ана буд чӣ гап зани хеле дук доштааст дар потолокош алькантара чихолчои муҳрадор кашидагиам нархаша гуфтем марҳамат биёед муомила дорад савдо мешавад арзон кунед махбул кунед гирид бардаро инамиқа ҳолат дорад дискачоша бинед балончош ҳам дар ҳолати хуб балони зимин даст ва бардаро чӣ аст ягон ҷош чашкош варид надорад задаги серьёзӣ надорад гуфтаистодам како барои мошино ҳисоб кунед чанд сол мешад 30 сол шуд қариб барои ин бардаро биёед қатъи устотон проверка кунед махбул кунед махбул шад савдо кунед гирид марҳамат